салом арз мекунем ба шумо бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. ин шумораи навбатии барномаи дар суҳбати адиб аст ки дар ҳамкорӣ бо китобхонаи миллии Тоҷикистон манзуратон мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд адиби табиатшинос, дорандаи ҷоизаи адабӣ ба номи Садриддин Айнӣ ва Абулқосим Лоҳутӣ Маҷид Салим. шуморо хушомадед мегӯям устод ба барнома. саломат бошед. дар ин ҷо кӯдакон наврасони фаъоли шуъбаи кӯдакон ва наврасони китобхонаи миллӣ ҳузур доранд ва аз навиштаҳои шумо хонданд ва баҳри шумо саволҳо омода намуданд ки дар идомаи барнома пешкаши шумо месозанд. ташаккур. бинандагони гиромӣ, ин ҷо Муҳибулло доир ба зиндагиномаи устод баҳри мо шумо маълумот медиҳад ва барномаро идома медиҳем. Маҷид Салим 1 октябри соли 1960 дар деҳаи Файзободи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар хонадони омӯзгор ба дунё омадааст. соли 1987 факултаи забону адабиёти тоҷики донишгоҳи шаҳри Кӯлоб ва баъдан факултаи биологияи шаҳри Душанбе ба номи Садриддин Айниро бо баҳои аъло хатм намудааст. устод Маҷид Салим муаллифи якчанд қиссаву ҳикояҳо аз ҷумла Зоғеву доғе, Тилисми морон, Сангодавак ва ғайраҳо буд ва дар гирдоварӣ ва таҳияи якчанд китобҳо аз ҷумлаи Духтари ниқобдор, Усмони Хорошикан ва ғайраҳо буд. хуб, мо шуморо ҳамчун адиби табиатшинос муаррифӣ намудем ва медонем адабиётҳои зиёде барои табиат баҳри кӯдакон наврасон эҷод намудаед. сабаби ин дар чӣ буд? банда аз айёми мактабхонӣ вақте ки мисли ҳамин бачаҳо дар мактаб миёна мехондем, дилбастаи табиат ва олами вахшу тайр будам. яъне дӯст медоштам чӣ ҷонваракони хонагӣ ва чӣ ваҳширо, азбаски дар хона мурғ ва капку дигар паррандагон дар хона хеле зиёд буданд. боғ доштем, дар он боғ паррандагон нағмасарой мекарданд. ман оҳиста оҳиста дилбастаи ҳамин зебогӣ ва хониши мурғон гаштам ва аз ҳамун давраи мактабхонӣ ба меҳр пайдо кардам нисбат ба табиат. аввалин асари эҷодкардаи шумо кадом аст? ташаккур. ман ҳанӯз айёме ки дар синфи панҷуми мактаби миёна таҳсил мекардам ва бо рӯзномаҳои ҳамун давраи ки хеле машҳур буданд ба мисли маҷаллаи Машъал ва рӯзномаи Пионери Тоҷикистон ки имрӯз Анбоз ном дорад, бо ҳамно ҳамкорӣ доштам ва вақте ки дар синфи панҷум мехондам, ман як шеър навишта будам бо номи Капки ман. ҳамин шеъраки ман дар газетаи ҳамонвақтаи Пионери Тоҷикистон ки ман синфи 5 мехондам ба таб расид. ҳамин гуна буд ки капки хушгуфтори ман, мурғи беозори ман, майли сурудан дорад, майли паридан дорад, нағма карда дар қафас, кӯро мекунад ӯ ҳавас. ин аввалин шеъраки буд, аввалин эҷоди ман буд ки дар саҳифаҳои рӯзнома ба таб расид ва ман он айём дар деҳа дар синфи 5 таҳсил доштам. баъдан вақте ки мактаби миёнаро хатм кардам ва дар рӯзномаи ноҳиявӣ кор мекардам, аввалин китоби банда соли 1991 бо номи Гурги Похӯрда ба таб расид ки ин аввалин китоби ман буд. ин китобам дар бораи ҷонварон, дар бораи паррандагон ҳикоят мекард ва китоб дар атрофи гурге ки ба қабхон меафтад ва аз қабхон халос хӯрда, озод шуда барои назди фарзандонаш меравад, то ки фарзандонашро наҷот диҳад. яъне аз ҳамун рӯзҳои аввал роҳи ман ба ҳамин табиат пайваста шуд. саломат бошед. марҳамат. суоли дигар. устод, ман ҳикояи Тилисми моронро мутолиа кардам ва мехоҳам бидонам ки ин воқеаҳо аз сайри шумо гузаштааст ё ин ки аз пеши худатон эҷод намудаед? бисёр хуб. ман хурсанд ҳастам ки шумо маҷмӯаи банда Тилисми моронро мутолиа кардед. дар он ҷо ҳикояи Тилисми морон аст. ман ки ба бешаи палангон бисёр мерафтам, вақте ки мо ба бешаи палангон сафар мекардем, дар он сафарҳо аз наздик ман мурғи тазав, мор, каждум, рӯбо, гург, ҳамин ҳайвонотҳоро ва паррандагони нодирро ман аз наздик медидам. боша, масалан уқоб. ва як ҳангоме ки мо ба он ҷо сафар кардем,
ин чандин сол пеш буд ман мушоҳида кардам ки дар ҳамун дашти ки қумзор аст яъне ки растанӣ кам мерӯяд дар он ҷо бисёртар морҳо зиндагӣ мекарданд. баъд мусафеди ҷангалбон гуфт ки гӯё замоне дар ин ҷо дар зери ҳамин замин як ганҷ будааст ва ин ганҷро морон нигаҳбонӣ мекарданд, яъне моро намегузоштанд ки ягон нафаре ҳамун ганҷро аз худ кунад. ҳамин сабаб шуду ман ҳикояи тилисми моронро иншо кардам. ин дар бораи он аст ки морҳо аз худ тилисм мекунанд, яъне ки сеҳр доранд. вақте ки инсон ба мор дучор шуд, сеҳри мор ба сеҳри мор дучор мешавад ва мор намегузорад ки ҳамун шикорчиён ё ҳамун одамон ҳамун ганҷро пайдо кунанд. ин бисёр ин ҳикоя дар миёни шикорчиён, дар миёни дӯстони табиат паҳн шуд ва ё аз ман пурсон мешуданд ки кани ҳамун ганҷ морҳо кани. ман гуфтам ки ин морҳоро ҳар кас намебинад, бояд ки хеле мушоҳидакор буд ки он морҳоро мушоҳида намоӣ. барои ин бисёр чашми тезбин доштан дар кор ки ҳамун морҳоро аз наздик бинем ва худи морҳо ҳам дар назари инсонҳо бинед ки морҳо касе ки агар морро бинад вайро албатта санг мезанад, яъне мегӯянд ки сари мор куфта бе, морро ба санг мезананд ва аз мор мардум чӣ дорад? Ҳарос дорад. ҳоло он ки на ҳама морҳо заҳрнок ҳастанд, дар ин миён морҳои безаҳр ҳам ҳастанд. мо бояд ки ҳамин мавҷудотҳоро ҳамашро заҳргор гуфта мо бояд нест накунем, яъне ки морҳо ҳам барои табиат заруранд, онҳо бояд ки зиндагӣ кунанд, яъне ки морҳо на ҳама морҳо бадкирдор ҳастанд. ҳамин ҳикоя дар зери ҳамин пайдо шуд. устод шумо аз чанд солагиатон ба ҳикоянависӣ шурӯъ кардед? ташаккур. ҳамаи шумо ҳозир дар дил орзу доред, як ҳавас доред, орзу доред ки баъди мактаби миёна шумо ба чӣ кор машғул мешавед. шояд нафари омӯзгор мешавад, шояд нафари муҳаққиқ мешавад, шояд нафари муҳандис мешавад. ман вақте ки дар мактаби миёна мехондам, мактаб дар деҳа буд ва дар хонаи мо кабк бисёр буд, кабк ва ҳамин меҳри ҳамин паррандаҳо дар дили ман ҷо гирифт ва вақте ки дар хонаи мо, дар айвони хонаи мо парасту лона мегузошт, фарӯштрук лона мегузошт, ман лонагузории парастуро дида ба ҳайрат меомадам. яъне ки фарӯштрук ин муҳандис буд, як лона месохт ки лонаи тарзи сохтани лонаи фарӯштрук бисёр мӯъҷиза буд, яъне ки ба ҳамун лона фарӯштрук медаромаду чӯҷаҳояшро вай ғизо дода бо баргашта парвоз карда мерафт ва ба ҳамун лонаи парасту фарӯштрук, яъне ки мардум достакам мегӯянд вайро, на ҳар ҷонвар, на ҳар парранда ба он ҷо дохил шуда метавонист. ҳамин тамошои ҳамин лонасозии парасту, тамошои чӯҷаҳои кабк, оҳанги кабк, нағмаи кабк, агар бовар кунед кабк ҳам зебо ҳаст, ҳам суруди зебо мехонад. ҳамино оҳиста оҳиста дар дили ман, дар қалби ман ҷо гирифтанд ва ман аз хурдӣ аввал кам кам мақола менавиштам, сонӣ рӯ овардам ба ҳикоянависӣ ва аввалин ҳикояҳои ман аз ҳамун синфи 4-5 шурӯъ карда дар рӯзномаҳои машъал ва рӯзномаи пиёни тористон ва маҷалаи машъал ба таб мерасиданд. оё аз фарзандони шумо кас ба тонро интихоб карданд? ташаккур. азбас ки нависандагӣ, эҷод кардан бисёр шуғли мушкил аст, яъне ки вақте ки шумо менависед, эҷод мекунед, бояд ки шумо аз баҳри истироҳат гузаред ва нависанда, адиб будан масъулияти хеле баланд аст ва агар шабҳо дигарҳо истироҳат кунанд, нависанда, адиб шаб зиндадорӣ мекунад, шаб хоб намекунад, паси мизи корӣ нишаста эҷод мекунад ва ҳамин заҳмати пайваста, ҳамин бедорхобиҳо боиси он мегардад ки нависанда эҷод кунад. факултаи форсӣ тамом кард
адабиёта назм медонад, лекин оно аз пай эҷод нарафтанд. چی باعث شد که شما حکایه سنگاودوک را نوشتید؟ ташаккур. Яке аз беҳтарин ҳикояҳои банда ҳамин Санговдавак аст ва Санговдавак дар шакли китоби алоҳида ҳам чоп шудааст. Нашриёти Маориф инро дар шакли алоҳида бисёр зебо бо расмҳои алоҳида ин китобро чоп кард ва ин китоб дар китобхонаи ҳаст, дар ин китобхонаи миллӣ мавҷуд аст. Дар бораи Санговдавак дар миёни мардум нақли ривоятҳои хеле зиёд аст ва вақте ки банда ҳикояи Санговдавакро навиштам ва ин ҳикоя ба шакли китоби алоҳида дар нашриёт ба таб расид, дар нашриёти Маориф ва Фарҳанг ва сарнавишти Санговдавак хеле ҷолиб ва ғайриоддӣ аст. Миёни мардум ҳамин хел гӯишҳо ҳасти. Мардум мегӯяд ки Санговдавак санги ту ку, аилу пуштанги ту ку, ақли таги санги ту ку. яъне ки бин ки мардум ҳатто дар бораи ин шеърҳо эҷод карданд дар бораи Санговдавак ва ҳамин китоби бандаро, ҳамин ҳикояи бандаро дар шакли китоби алоҳида нашриёт аз чоп баровард бо теъдоди хеле калон, нашриёти Маориф ва Фарҳанг ва ин китоб аз дар миёни хонандагон як мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт ва хонандагони хурдсол, хонандагони калонсол низ ба ин китоб меҳр пайдо карданд. Барои чӣ? Барое ки Санговдавак бисёр паррандаи фарқ мекунад аз дигар паррандаҳо. Якум ки нодир аст, дуюм он ки тарзи ҳаётгузаронии Санговдавак бисёр ҷолиб ва мисли афсона аст. Аслан Санговдавак айёми сардиҳо пайдо мешавад, яъне айёми сардиҳо пайдо мешавад ва дар лаби дарё зиндагӣ мекунад. Яъне ки дар лаби дарё зиндагӣ мекунад. Гӯё ки аз рӯи афсонаҳо Санговдавак меравад ба лаби дарё ва ақли Санговдавакро майна гирифта таги санг русл мекунад. Санговдавак мебарад, ақлашро намеёбад. Бинед то ба имрӯз Санговдавак то ба имрӯз дар лаби дарё мегардад, аз ин санг ба он санг мепарад ва ақли худашро мекобад. Ин як ривоят аст, лекин ин ривоят то дараҷае ҳаст ки гумон мекунӣ ки дар асл ҳамин кор шудагӣ бошад, чунки Санговдавак ҳамеша саргардон аст. Дар лаби обҳо мепарад, аз ин санг ба он санг ва дар ҳамун лаби дарё лона мегузорад. Дар ҳамун буттаҳое ки дар лаби дарё мерӯянд, дар лаби об мерӯянд, ҳавзи об мерӯянд, Санговдавак ҳамҷа лона мегузорад. устод, воқеаҳои хеле фаромӯшнашуданӣ ва хеле хуб дар ҳаётатон? Ташаккури зиёд. Вақте ки ҳаёти паррандагонро меомӯзӣ, вақте ҳаёти ҷонваронро меомӯзӣ, ин худаш мисли як афсона ҳам талхиҳо дорад, ҳам шириниҳо дорад. Ва ман маҷбур шудам ки барои ҳамин мавзӯъро омӯхтан маҷбур шудам ки дар боғи ҳайвонот ба кор дароям. Ман вақте ки дар боғи ҳайвонот ходими илмӣ кор мекардам, ин 30 сол қариб гузашт, ман дар боғи ҳайвонот ҳамчун ходими илмӣ ҳаёти ҷонваронро дар қафас меомӯхтам. Агар шумо дида бошед, дар боғи ҳайвонот ҷонварон дар ҷо ҳастанд, дар қафас ҳастанд. Ман бевосита ба гӯшаву канорҳои Тоҷикистон сафар мекардам, ба мисли Зарафшон, Ҳафткӯл, масалан ана Чилучорчашма мерафтам, баъди Чилучорчашма Зоркӯл, кӯли Сарез, ғори Махшеват, кӯи Тамара, Тавидара, кӯи Тамара, тамоми гирди гӯшаи Тоҷикистонро, дараи Камаров, ҳар ҷое ки як мавзеи таърихӣ буд ва ҷонварон дар он ҷо мезистанд, ман сафар мекардам, медидам, ба чашм мекардам. Ва аз ҳамаро зиёдтар ман ба бешаи палангон бисёр сафар мекардам, ба мамнунгоҳи бешаи палангон ва дар ин сафарҳои худ ҳаёти ҷонваронро ман меомӯхтам, аз наздик медидам ҷонваронро ва барои ман хеле ҷолиб буд ки бо ҳайвонотҳо ман аз наздик суҳбат мекардам, гуфтугӯ мекардам ва дар ин миён ҳодиса воқео хеле зиёд ҳастанд, барои он ки бевосита ба ҳайвонотҳо ман дучор мешудам.
ҳикояе доред бо номи Ормони кабки қафас. мехостам дар бораи навиштани ҳамин ҳикоя каме маълумот медодед, чун бисёр як ҳикояи аҷиб аст. ташаккури зиёд. аз бас ки ман аз хурдӣ кабро дӯст медоштам, то ҳанӯзам дӯст медорам. вақте ки ман монда мешавам, каб хониш мекунад, мехонад, суруд мехонад, ман ҳаловат мебарам ва ба ваҷ меоям ки аз суруди каб бо қувват пайдо мекунам, нерӯ пайдо мекунам. ин каб як пораи зиндагии ман шудааст ва дар армони кабки қафас ки ин китоб дар шакли алоҳидаам ба таб расид, ба забони узбекӣ тарҷума шуда. армон каб қафасӣ ба забони узбекӣ ҳам ин баромад ва ба забони тоҷикӣ аввал дар рӯзномаи адабиёт ва санъат ба таб расид, баъдтар ба шакли китоби алоҳида мо чоп кардем ва ин як сарнавишти як кабк аст ки шумо агар бачаҳо дида бошед, дар бисёр бозорҳо, дар бисёр мардуме аст ки кабкбоз одамое ҳастанд ки кабро шикор мекунанд, баъд кабк тарбия мекунанд, ба кабк чормағз, масалан писта мехӯронанд. худашон намехӯрад баъзе одам, не ки кабк гашта чӣ метиҳад, писта метиҳад, чормағз метиҳад. баъд кабро ба куҷо мебарад? ҷанг. баъд кабкҷанг мешавад. кабки касе ғолиб баромад, вай чӣ мегирад? як музд мегирад, вай мегирад. ҳамин кабкҷанга ман он қадар хуш надорам. вақте ки ман кабкҷанга мебинам, рости гап ғамгин мешавам. ман вақте кабкҳо ҷанг мекунанд дар бозор, ҷанг агар шумо дидена ки одамон кабк ҷанг меандозанд, ман ғамгин мешавам. барои чӣ? барои ин ки ман мушоҳида кардам, дар ин ҳикоя навиштам ҳамина ки як марди кабкбоз, кабкаш дар ҷанг чашмаш кур шуд. вай кабкаша гирифта дар халта андохту, ина куштан дар кор, чашмаш кур шудааст. киба дар кор? кабки кур гуфт. баъд ман ғамгин шудам. ман гуфтам подоши меҳнати кабк чӣ? оқибат соҳибаш вайро чӣ мекунад? мекушад. барои ҳамин зиндагии кабк бисёр ғамгин мекунад, манро ғамгин месозад, чунки ман гумон мекунам ки кабк дар қафас нола мекунад, ғаму дардашро месарояд. ҳама дар дунё ҳама мавҷудот озодӣ мехоҳад, ҳаминтуре ҳама озодӣ мехоҳад. кабк ҳам мехоҳад озод бошад, дар фазои кӯҳсорон парвоз кунад. лекин мо кабкро чӣ кор мекунем? қафас меандозем ва дар хона мемонем. дигар кабк аз қафас берун баромада наметавонад. шояд вай кабк дар ҳаваси берун бошад, назди чӯҷаҳояш баргаштан хоҳад, лекин мо қафасро барои кабк омода мекунем ва беҳуда ман армони кабки қафас ном накардам. анаму кабке ки дар шикор чашмаш кур мешавад ва оқибат соҳибаш вайро мекушад, ҳамин мазмуни ҳамин ҳикояро ташкил кардааст. яъне ки хониши кабк аз дарди уст, албатта ки ин қадар ширин мебарад. хуб, марҳамат, саволи дигар бошад. устоди азиз, барои чӣ шумо дар бораи ҳайвонҳо ва паррандаҳо китоб ва ҳикоя менависед? ташаккур. хоҳари азиз, дар адабиёт як жанр аст, анималистика мегӯянд. яъне ки нависандагоне ки дар бораи ҳайвонот, ҷонварон, паррандагон эҷод мекунанд, онҳоро анималист мегӯянд. яъне ки дар дунё ҳастанд нависандагоне, масалан ки ба мисли Паустовский, масалан ба мисли масалан Гаршин, ё ки ба мисли мисол Тургенев, ки вай навиштааст Мумура. мо дорем нависандагоне ки онҳо танҳо дар бораи ҳайвонот менависанд, танҳо дар бораи паррандагон менависанд. ман шумо агар дида бошем, як нависандаи бисёр хуб аст, нависандаи рус Треопольский. як китоб дорад, бими сафеди гӯшсиё, бими сафеди гӯшсиё, бели бим чорнавоқ. як кинош ҳам ҳаст. кинош аст ки сагча бо сагчаш вай мекунад, зиндагӣ мекунад ва сагча чӣ гуна азоб мекашад ва оқибат сагчаро дар мошини сагбарак бор карда бурда вай мекунад, нест мекунад. яъне ки
این بیمی سفید گوشتیو بهترین اثری تریوپولسکی میباشد که با زیاده از 50 زبان ترجمه شده است. می‌بینید و من همین راه را انتخاب کردم و تا به امروز چقدر کتاب چاپ کردم همش درباره جانوران و پرندگان حکایت میکند. این یک موضوعی هست که این موضوع اولا ابدی است، دوم که خود انسان هم یک جزء طبیعت است. شما در ساحه ایجاد کی را استاد خود میشمارید؟ تشکر. من در ساحه ایجاد مادرم رو که مادر من دیرکتور کتابخانه بود و کتاب‌های خیلی زیاد داشت. در کتابخانه‌اش زیاده از 20,000 کتاب بود و من پیوسته از کتابخانه مادرم مطالعه میکردم. بعد وای میگفت پسرم کتاب رو خوندی برگردونده در جایش بمون. بعد من کتاب میخوندم، کتاب‌ها رو برده در جاشون میموندم. مادرم خیلی دوست می‌داشت کتابخوانی را. خودی مادرم ادبیات رو نظم می‌دانست و من اعضای فعال کتابخانه مادرم بودم. مادرم همیشه کتاب‌های خوندم رو از من میپرسید. من نقل میکردم. حتی وای مادرم کتاب‌های کلون رو میگفت خون، برای من مشکل بود. مثلا کتاب‌های تالستوی، کتاب‌های داستایوفسکی. بعد مادرم میگفت اگر صنف‌های بالایی شوی، صنف 10 شوی، من این کتاب رو حتما خوندن در کنم. بعداً استادای من در ادبیات استاد روشن یار محمد شادروان در حق بنده خیلی نیکی کردن و امروز استاد کرامت‌الله میرزایف که حق استادی دارن و دیگر همین کتاب‌ها حیات استاد است. برای اون نفرانی که این لحظه ما رو تماشا دارن چی گفتن هستید؟ اولا تشکر به شما، به خوانندگانی که امروز ما اطراف طبیعت، محیط زیست، حفظ محیط زیست صحبت داشتیم. تشکر، یک جوان تشکر به تلویزیون باورستان که چنین برنامه خیلی جالب رو تهیه می‌سازد و بعداً به بیننده‌ای که این لحظه با ما بود. من گفتنی هستم که طبیعت این گنج بی‌بها است، طبیعت این ثروت نادر است و تاجیکستان ما که دیار سیاحی، دیار توریستی، دیار آب‌های مصفا است و با ابتکار اساس‌های صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام رحمان تاجیکستان به یک دیار سیاحی تبدیل یافته است. البته تاجیکستان مسکن ثروت‌های خیلی بی‌بها است. شما یک تصور کنید که در دنیا کلانترین ممنونگاه در تاجیکستان جای دارد. شما میدونید که این ممنونگاه دولتی بیشه پلنگان است که 50,000 گکتار زمین در طول کشیده است، یعنی 50,000 گکتار زمین رو در بر گرفته است که این اولین و کلانترین بیشه پلنگان در دنیا می باشد. یک ممنونگاه در امریکا است که وای 38,000 گکتار است. ببینید که در تاجیکستان ما ممنونگاه دولتی بیشه پلنگان که خیلی نادر است. در ایام کودکی شعرها می نوشتیم. یک شعر نوشته بودم: دیروز اکام با پویزد آمده بود زی مسکو، سوغاتی آورد و من کشتیچه نپناو. کشتیچه رو گرفته بالای آب گذاشتم، کشتیچه رو روی آب آهسته شنا میکرد، آرزوی کشتیرانی در دلم پیدا میکرد. بعدا من همیشه سپاسگزاری مادر هستم و میگویم که به هر جای رود دریای پرجوش، از آن آید نوای چشمه برگوش. همه آهنگ تو خوب است اما مکن از علی مادر فراموش. سلامت باشید استاد. تشکر میکنم از شما که وقت خود رو دریغ نداشته به برنامه ما قدم رنج نمودید. من خواهان آن هستم که این برنامه همیشه باشد و ما با خوانندگان خود همیشه در وای باشیم، مثلا معاشرت باشیم و همیشه در صحبت باشیم، در صحبتی با هم باشیم، چون که انیس کنج تنهایی کتاب است و وقتی که کتاب است، وقتی که خوانیش است، مطالعه است، وقتی که خوانندگان اینقدر مطالعه میکنن، این خودش نشانه اون است که خوانندگان ما، جوانان ما، نورسان ما رو به کتاب آوردن و چون که با ابتکار پیشوای ملت محترم امام رحمان هر سال آزمون فروغ صبح دانای کتاب برپا میگردد.
ман боварӣ дорам ки аз миёни ана ин хонандагон низ мебаранд нафароне ки дар ин озмун ширкати фаъолона мекунанд. саломат бошед. бори дигар хуш омадед. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буданд адиб, табиатшинос Маҷид Салим. то барномаҳои оянда хонободию саодати рӯзгорро бароятон орзумандем. хайр.